салом дӯстон, ниҳоят имшаб мавсими зимистонаи трансферӣ расман пӯшида эълон шуд. Имрӯз ҷолибияташ дар он аст ки ба ҳамаи овозон нуқта гузошта мешавад. Трансферҳои ногаҳониам рӯй медиҳад. Мо имрӯз дар бораи гузаришҳои асосӣ гап мезанем. Абомеянг ниҳоят ба дастаи Барселона пайваст. Аз ҳама муҳим тақдиру ояндаи Дембеле буд ки ҳанӯзам ҳал нашуда боқӣ монд. Арон Ремзи барои шикастабандӣ кардани карьераш ба чемпионати Шотландия рафт ба дастае ки онро Стивен Джерард тарк гуфт. Дастаи Эвертон бисёр фаъол буд дар рӯзи охирин ва мо кӯшиш мекунем трансферҳои асосиро ба шумо хабар диҳем. дӯстон, якчанд муддат футболи дастаӣ ба танаффуси зимистона рафт, аммо ба наздикии моро тоб рақобатҳо дар пеш интизор аст. Бавария дар майдони худ Лейпцигро пешвоз мегирад. Дар серия А моро дербии нотакрор байни лидерони чемпионат Интер ва Милан интизор аст. қаҳрамони чемпионати Фаронса Лил дар майдони худ лидери чемпионат ПСЖро пешвоз мегирад. Оё Лео Месси метавонад дар соли нав голзаниро сар кунад? Тамошои ин бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дони Ван де Бек ниҳоятан аз ғуломдорӣ озод шуд. Нимҳиматгар нидерландӣ ҳамакнун дар шаҳри Ливерпул дар ҳайати дастаи Эвертон бозӣ хоҳад кард. Ӯ баъд аз Аякс бо умедҳо ва потенсиали бузург ба Манчестер Юнайтед омад. Дар шаҳри Манчестер бозингар нидерландӣ майдони сабзи футболро танҳо дар машқу тамринҳо медид. Дар бозиҳои расмӣ нимҳиматгар нидерландӣ гӯё расман дар курсиҳои эҳтиётӣ менишаст. Ҳанӯз тобистони соли гузашта агенти ӯ бо дастаи Эвертон гуфтушунид анҷом медод ва он вақт Дони метавонист ба шаҳри Ливерпул равад, аммо Сулшер он замон нимҳиматгаро иҷозаи рафтан надод. Баъд аз гузашти ним сол маълум шуд ки Сулшер ӯро истифода карда наметавонад. Бо омадани Роналду мавқеи Ван де Бек боз тангтар шуд. ҳатто вақти осеби Погба ба ниммувизатгар имконияти ба майдон омадан дода намешуд. Бо омадани Рагник вазъият тағйир наёфт. ҳамоно Дони дар курсиҳои бозингарони захиравӣ гӯё аз боронҳои шаҳиди Англия нигоҳ дошта мешуд. Баъд аз он ки Лемпард расман сармураббии дастаи Эвертон шуд, яке аз аввалин хоҳишҳои ӯ овардани Дони Ван де Бек ба дастаи шаҳри Ливерпул буд. Роберти Эвертон ин хоҳиши Лемпардро иҷро кард. ҳанӯз аз замони кор дар Дерби Каунти маълум буд ки Лемпард ба хатти нимҳимоят диққати хеле ҷиддӣ медиҳад. Бо низом ва фалсафаи ӯ футболбозоне мисли Дони лозиманд. худи нимҳимоятгар ишора кард ки суҳбат бо Лемпард омили асосии гузариши ӯ ба Эвертон гардид. Манчестер Юнайтед ба пуррагӣ Дониро ҷавоб надод. ӯ ба Гудисон парк ба аренда рафт. муҳлати иҷораи ӯ то охири мавсим хоҳад буд. то он вақт маоши бозингарро дар ҳаҷми 100 000 фунт стерлинг дастаи шаҳри Ливерпул пардохт хоҳад кард. эҳтимоли рафтани Дони ба дастаи дигари Премер-лигаи Англия хеле зиёд буд. гуфта мешуд ки Кристал Пелас аз талабгорони асосии ниммувизатгар мебошад, вале Лемпард тавонист Ван де Бекро бовар бар он кунонад ки проекти Эвертон ҷолибтар аст ва таваҷҷӯҳ бояд ба он бештар бошад. дар зарфи ним соли дар пешбуда Дони метавонад ба кӯли МЮ собит кунад ки мушкилӣ дар дастаи шаҳри Манчестер буд, на дар ӯ. аммо Ван де Бек бояд эҳтиёт шавад, чунки Эвертон дар ин мавқеъ як бозингари дигар Дели Алиро ҳам овард. давоми солҳои охир сармураббиёне ки ба дастаи Тоттенхем меомаданд таваҷҷӯҳи худро ба Дели Али хеле кам мекарданд. баъд аз рафтани Маурисио Почеттино ин нимҳимоятгар аз назарҳо дур мондааст. Мауриньо, Санто ва акнун Конте барои Али дар ҳаят мавқеъро пайдо карда натавонистанд. бо омадани Антонио Конте дақиқан маълум шуд ки Дели Али метавонад дар ҷустуҷӯи дастаи нав бошад. мутахассиси итолиёвӣ бозингаронеро ки дар майдон пиёда мегарданд чашми дидан надорад. Али бошад ҳеҷ гоҳ заҳматкаши бузург гуфта намешуд. маҳоратҳои ӯро Почеттино хеле хуб истифода мекард ва нақши муайянро барои ӯ дар ҳайати дастаи худ пайдо карда метавонист. мутахассисони дигар бо дар назардошти фалсафаи футболияшон малакаи ин нимҳимоятгарро мавриди истифода қарор дода натавонистанд. аз ин рӯ Али аллакай умеди худро аз шаҳри Лондон канда буд. ин нимҳимоятгар корномаи худро дар дастаи Эвертон идома медиҳад. Лемпард метавонад бори дигар шӯъларо дар дили Али барафрӯзад. Эвертон барои овардани нимҳимоятгар бо дастаи Ньюкасл мубориза мебурд. дар ниҳоят дар ин пойга дастаи шаҳри Ливерпул ғолиб шуд. Эвертон дар шартномаи пешниҳодкардаи худ ҳамаи корро анҷом дод то аз овардани Али бурд кунад. аввалтар аз ҳама нимҳимоятгар ба Эвертон бепул омад. Эвертон ба Тоттенхем танҳо дар ҳолати 12 миллионро пардохт хоҳад кард ки агар ӯ дар 20 бозӣ иштирок кунад. иштирок бошад аз бозӣ ва маҳорати нишондодаи футболбоз вобаста хоҳад буд. ҳамчунин бонусҳо ҳам дар назар
назар дошта шуданд. ҳар қадаре ки бозии Алӣ беҳтар шавад, ҳамон қадар маблағ калонтар хоҳад шуд. ҳаҷми маблағи трансфер метавонад то 35-45 миллион евро боло равад. طبق معلومات بعضی از سرچشمه‌های معتبر трансфери амлагари дастаи ПСЖ Килиан Мбаппе ба Реал Мадрид масъалаи ҳал шуда мебошад. агар қаблан гуфта мешуд ки эҳтимоли бастани шартномаи кӯтоҳмуддати амлагар бо ПСЖ вуҷуд дорад, акнун маълумот дода мешавад ки ин чиз рух намедиҳад. طبق маълумотҳо Мбаппе ва дастаи Реал Мадрид ҳамаи масъалаҳоро ҳаллу фасл карданд. Килиан тобистони соли ҷорӣ бе ягон мамнуият ва дахолати дастаи ПСЖ борғояшро ҷамъ карда ба сафари Мадрид мебарояд. баъзе сарчашмаҳо маблағи шартномаи Мбапперо ҳам қайд мекунанд ки амлагари фаронсавӣ дар олами футбол аз ҳама маоши баландро хоҳад гирифт. мувофиқи ин хабарҳо Мбаппе дар як сол 50 миллион евроро ба даст хоҳад овард ки чунин миқдор пулро ҳеҷ кас кор намекунад. қаблан гуфта мешуд ки то бозии даври якашниҳои дастаи Реал ва ПСЖ клуб аз шаҳри Мадрид ҳеҷ кӯшише барои гуфтушунид бо ҳамлагар анҷом нахоҳад дод, вале акнун якбора чанд сарчашма иттилоъ медиҳад ки гузариши Мбаппе ба Реал 100% ҳал шудааст. Кристиан Эриксон ба Англия бармегардад. ӯ минбаъд шарафи дастаи Брентфордро ҳимоя хоҳад кард. қаблан Эриксон аз соли 2013 то 2020 дар Тоттенхем ҳунарнамоӣ карда буд. ӯ бо ин дастаи шаҳри Лондон то ба финали Лигаи Чемпионҳо баромад. пас аз рафтани Почетино, Эриксон ҳам дар андешаи сафари худ шуд. баъд аз чанде нимоятгари даниягӣ ба дастаи Интер рафт. пас аз чемпиони Италия шудан, футболбози 29 сола дар чемпионати Аврупо дучори сактаи дил шуд. дар рақобат бар муқобили Финландия дили Эриксон аз кор монд. тавре баъдан хабар дода шуд, мушкилӣ дар ритми кори дили футболбоз будааст. барои ба назм даровардани кори дил таҷҳизоти махсус часпонда шудааст. агар ритми дилаш аз кор монад, асбоби дефибриллятор кори дилро боз ба назму тартиб медарорад. умуман баъд аз ин гузариш бисёриҳо ҳам Брентфорд ва ҳам Эриксонро барои чунин ҷуръат ва матонати таърифу тавсиф доранд. ва аммо дар Англия физика нақши муҳим дорад. шайдияти бозӣ хеле баланд аст. бо дар назардошти услуби бозии Брентфорд метавон гуфт ки кори Эриксон ва дили ӯ дар сафи ин тим осон нахоҳад буд. Брентфорд яке аз дастаҳои прессингкунандтарини Англия ба ҳисоб меравад. пас суоле ба миён меояд ки оё барои нимоятгари даниягӣ дар ин даста нақши алоҳидаӣ дода мешавад ё ӯ бештар дар ҳайати захиравӣ мешинад. дар қатори дигар бозингарони Брентфорд ва баробар бо онҳо прессинг кардан аз эҳтимол дур менамояд. инҷо варианти нақши алоҳида ҷудо карда ба Эриксон ба ҳақиқат наздиктар менамояд. шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хайр дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.